ассалому алайкум бародарои ҷон, созини хубен? Ҳама каса саломатитон хубай? Бародарои ҷон, ҳаматон хоҳиш илтимос ятунаки лайка биҷиқед, ба канали мо подписатсия кунед ҳатман ва фикрҳоятонро дар комментария бинависен. Бародарои ҷон, имрӯз 3 январ, агар соата бигирен соат ба вақти Москва. Бародарои азиз, ине ки 3 январ ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, чӣ гуфтаниём? Чӣ хеле ки мебинен 1000 рубл 144 сомон ва дар банки Эсхада 1000 рубл 145, банки Спитаминбанк 1000 рубл 145, доллар 1020, евро бошад 1092 сомон. Ядунаги лайк ҳамеҷи хемо подписатсияро фаромӯш намекунед. Дастгирии шумо пешравии мо.